дуруд ба ҳаводорони каломи бадеҳ. хуш омадед ба саҳифаи ҳазор китоб. китоби навбатие ки дар саҳифаи ҳазор китоб маълумот медиҳем, китоб таҳти унвони «Си гули як гулдаста» ки ба ифтихори сисолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ҳайати ҳафтаномаи омӯзгор таҳия шудааст. мураттибони китоби номурда Ноилшон Нурализода ва Абдурауф Муродӣ, муҳаррирони масъул Бахтиёри Абдураҳим ва Насриддин Охунзода мебошад. китоби номбурда аз тариқи муассисаи нашриявии Маориф соли 2021 омода шуда ба нашр пешниҳод шудааст. китоб аз 230 саҳифа, яъне 14 ҷузъи чопӣ иборат аст. саҳифаи дуруни китоб якранга буда, муқовааш ранга мебошад. китоб бо сифати аъло дар матбаи ҷамъиятии саҳомии пӯшидаи бебок чоп шудааст. китоби «Си гули як гулдаста» фароҳамомадаи маҷмӯи мақолаҳоест. ин мақолаҳо ҳар яке бо сабку услуби хоса нигоҳ дошта шудаанд ва мавзӯъҳои гуногунро фаро мегиранд. вале як нуқтаи басо ҷолиб ва муҳим: ифтихор аз ватану ватандорӣ, ситоиши истиқлол ва дастовардҳои рӯзафзуни аҳли кишвар, ширкати фаъолонаи алоқамандони мактабу маориф дар раванди рушди ободонии мамлакат, тарбияи ифтихори миллӣ ва ҳисси воллои хештаншиносӣ ҳама навиштаҳои китоби «Си гули як гулдаста»ро ки теъдодашон 30 дар маҷмӯъ воқеан ҳам як гулдастаи муаттару зебои маънавиро ба вуҷуд овардаанд, ба ҳама пайванд мебахшанд. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи китоби «Си гули як гулдаста». хайр, то боздид. саҳифаи ҳазор китоб. ҳамкорони азиз, мо ба дастгирии шумо ниёз дорем. обуна шудан ин дастгирии шумо барои боз ҳам рангоранг шудани саҳифаи ҳазор китоб хизмат хоҳад кард. яъне танҳо тугмачаи подписатсияро пахш намудан кофист. хайр.